дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дабардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. ана бародарои азиз, дунё ҳама реклама, мо як минутак реклама мекунем. Мо ба кулли мардуми ғариб ширкати Муҳиддин тавсия метавам барои гузаштани граница. ина рақамашон мармат занг бизанед, шуморо аввалаш худо хирш худо соққа саломат бурда граница меорад. Ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо. Мерем тамошо.